Ассалому алайкум дӯстон, бардарон, тамошобинони канали Аҳли Ютуб, хуш омадед ба канали ман, канали Қодиров Саймирхон. Бардаро, чӣ хеле ки дидед, инамҷа говои фурӯшӣ бисёр бардаро хоҳиш кард, ки говои фурӯшӣ парто. Ина бардаро, инамҷа шашта говои фурӯшӣ, шаш сар говои фурӯшӣ, говои чорнипёср, говои карпат бардаро. Инаира парс дадем, шириш аниқ набуд, гусолаш таи пошта, 10та шир ба гарантӣ мета, карпат дуюмзой. 10та шир ба гарантӣ, якум гов бардаро. Кадоми занг зад, инам якум гов, гусола дора, гусолаш биқа. Инаи карпат дуюмзой. Карпатай 15та шир дора, боло 15та гарантӣ дора. Дуюм гов да занг бизане, кадоми сидқан харидорай, дуюм шта занг бизане. Синаша дидесен, 15та шир мета бардаро, ба гарантӣ. Инаиш 10та мета бардаро. Гарантӣ никати. Кадоми сидқан харидорай, занг бизане, якум гов. Ина якум гов. Инаи дуюм гов гуфта занг бизане, дуюм гов. Гусола дора ё гусолаошон, ина бардор гусолаошон ҳам сафед ади, гусоли дуюм гова, инаи дуюм гова, инаи гусолак якум гова бардаро. Ана гусоли сафед ади, инами ай бардор гусоли сафед, гусоли калони айни ай биқа. Айни бардоро чӣ хеле ки дидабден, инаира диден, ай 5та боло шир дора. Ина ғуноҷини якумзой, ғуноҷини якумзой бардаро. Дута карпат, ина яктаи дига ғуноҷини якумзой бардаро, сета, якум, дуюм, сеюм занг бизанен. Инаи чорни пёср бардаро. Бисёр бардаро хоҳиш кард, ки чӣ баъд соли пеш буд чорни пёср мепартои, ҳозир намепартои, сезон ана сар шуд бардаро. Унҷа салқинӣ шидеса, ина бардаро синаш. Саҳар бега 15та боло шир мета, гарантӣ кати бардаро, надод возврат. Ҳами гов 15та надод, бигардонед кадоми сидқан харидорай. Ина бардаро, ин ида занг бизанед, гусолакиш мода. Чорни пёср 15та боло дора бардаро. Дуюм гусолаш, як бор дандон ямира биё нишон те. Ямира дандоншо нишон те. Ина бардаро дандоноша десен, дуюм гусола, ин дандони гусолагӣ дора, я чӣ кафидаги нестай. Дуюм гусолаш ай бардаро. Хеле комментариё да нанависен, ки 4та 5та карга, дуюм гусола кадоми харидори ҳам бо занг бизанад. 15та шир боло гарантия айма бигирен. Номро телефони ман 911 21 72 21 занг бизанед. Намира бардаро сидқан харидор боша, гови бениҳоят гови зурай. 15та боло шир дора бардаро, ман 15 литр ширда гарантӣ ман метам бардаро. Кадоми бигирам, ҳамира ман худам шахсан мебарам, худам ширишта ҷавоб мегӯям бардаро, дуюм зоишта. Ана ина якум зой. Чорни пёсри якум гусолашай. Ҳозир ман дандоноша нишон метам, шумо бибинед. Гусолаш мошина, не ки гусолаки бениҳоят гусолаки хуб дора. Биё амир, як бор дига дандонша нишон те, ки як бор бибинам. Ина бародаро якум гусолашай, дандонои гусолагиша дидесе, ина, ина дандоной. Нав ду дандон кафонай бардаро, гусолакиш биқачаи мошиня, гӯште. И якум гусолашай, ина мой гусолаш. Ина ина биқача дидесе, ина ина бардаро. Ина биқачашай, ина биқай амвай, ина биқача. Уна гусолаи ҳамияй бардаро, ина гусолаи вай 15та боло шир медостагӣ, гусолаш мода, ина чандта шир мета? 10та мета? 10та бардаро, инаи саҳар бега мета чапте. Ина синаш. 10 литр шири мета якумзой, вай дуюмзой. Бисёр бардаро хоҳиш кард, ки ғуноҷини парто, ина бардаро. Инаям пародаи чорни пёср да меғалта. И чандум гусолаши? Дуюм гусолаши. Дуюм гусолаша, гусолаи чай? Мода. Мода бардаро, ина. Ғуноҷини ёш. Ина бардаро симентал и бағзай бениҳоят бағзи симентали калон, тоза сименталай, тоза 8 моҳа бағз, 8 моҳа бағз. На бардаро, ҳамин бизои бардаро 1 тон вазн мекунад. Бардаро ида кадоми сидқан харидора, ҳама одамо занг бизанамада, ки бениҳоят гови хубай. Дуюм гусолашай. 25 литр ширда гарантия мета бизои ҳами гов, агар 25 надод бигардонед. Бардаро нигоҳ кунед, ки иҷа нархошон, кадоме ки занг мезана, кадоми харидора, я инамҷа 7та гов дидесен шумо, кадоме ки харидора бардаро, гусолои инамиё ҳамаш гусолои инамиё, инам хова гусолои инамиё. Бардаро инами гусолои инамиёанд, инамиё ҳамаш гусолои ҳамиё, ҳами ҳамиё оча доранд, инамиё бачаҳошонай. Масалан инамиё гусолои инами говай бардаро. Инами очаҳошонай бардаро, инамҷа ҳамаш очаҳошонай. Ина гусолакҳошон. Ина бардаро гусолакҳошон ба қача, ина яй карпат. Ия ҳамаш ҳаста, ина занг бизанем, гусолаҳошон хати мебарем. Инамҷа, бардаро, дидесен, шашта гов боша, мисол, сеташ биқача, сеташ мода. Инамҷа сета биқача, инамҷа сета мода, инам ёро сеташ мода, сеташ биқада, бардаро. Ина кадоми харидора, якм гов занг бизана, ки якм гов инаи карпати занҷир, мисол, фурӯш. Кадом инам занг бизана, занҷири якм гуфта занг бизана, инаи занҷири дуюм, дуюм гов занг бизана, ман худам бидонам да ба нархошона, ма шумо да мегӯям. Дуюм гов кадом ки харидора, мақсад, инаира дидаген, масалан, сеюм говай, якумзой, инаи сеюм гов да гуфта занг бизана. Анаи чёрный пёстрда чорум гов мешавад, чорум гов да гуфта занг бизана. Инаиш панҷум гов гуфта занг бизана, бардаро, панҷум гов. И шашум гов, рақами 6, гови сиёҳ, рақами 7, симентал. Якум гов гуфта ина ура занг бизанед, дуюм гов инаира занг бизанед, сеюм гов ида, чорум, панҷум, шашум, ҳафтум. Ҳамин кадоми сидқан харидор, ина панҷум мегам, ман худам медонам панҷум гов кадоми. Мисол, ҳамонро нархша мегӯм, гарантия ма бигира. Ина, бардаро, дидесен, ҳамин гово ҳамаш фурӯшӣ. То наворанда худо нигаҳбонатон, касби кори ҳаматон да барор мехоҳам. Номрои телефони ман 911 21 72 21, занг бизанед, нархошона ҳамаша гуфта метавонам, доставка.